Чи ви визнаєте себе винуватим в вчиненні даного кримінального правопорушення? Повністю? Повністю. Не відмовляєтесь від дачі показань суду? Дачі показань. Не відмовляєтесь. Представте, будь ласка. додгоҳе дар шаҳри Киев рӯзи 23 май сержанти артиши Русия Вадим Шишимаринро дар вайрон кардани қонунҳои ҷанг ҳамроҳ бо куштори барқасдонаи шахси бесилоҳ гунаҳгор дониста ӯро ба ҳабси абад маҳкум намуд. дар мурофиаи додгоҳӣ хости айбдоркунанда ҳам ин буд ки фармондеҳи 21-солаи шӯъбаи 4-уми танкии дивизияи Кантемировскии вилояти Москав ба ҳукми зиндони абад маҳкум шавад. тафтишот гуфт ки 4 рӯз баъди ҳуҷуми Русия ба Украина рӯзи 28 феврал сержанти рус ба сари Александр Шелипови 62 сола сокини мулкии вилояти Сумы Украина тирхолӣ кард. Шишимарин дар ҷараёни муҳокима ба гуноҳаш иқрор шуда розӣ шуд ки ба саволҳо посух диҳад. Шишимарин гуфт ки ин куштор зери фишори афсарони фармондеҳаш рух дод. ҳамсари марди кушташуда Екатерина Шелипова гуфт ба қотили шавҳараш ҳукми ҳабси абад талаб мекунад, вале агар ба гуфтааш ӯро бо асирони Азовстал табдил кунанд, розӣ ҳастам. вакили дифои Шишимарин ки бо қарори тафтишот аз ҳуқуқи ӯ намояндагӣ кардааст ба BBC гуфт ки ҳеҷ нафаре аз намояндагони вазорати дифоъ ё мақомоти Русия бо зерҳимояи ӯ дар тамос нашудааст. муҳокимаи Шишимарин аввалин ҳолати ба ҷавобгарӣ кашидани як низомии Русия дар Украина баъди ба хоки ин кишвар ҳуҷум кардани Москав дар таърихи 24 феврал мебошад.